салому алайкум дӯстони азиз, мухлисони футболи Тоҷикистон. Гузориши мустақими худро аз варзишгоҳи политехникуми шаҳри Душанбе аз бозиҳои даври сеюми марҳилаи сеюми чемпионати мамлакат дар гурӯҳи Би оғоз мекунем ва имрӯз тимҳои клуби маркази вартиш артиш ва хуҷанд дар ин даври мусобиқа бо ҳам нерӯ месанҷанд. Бозии бисёр ҳам муҳим, чунки эҳтимолияти ҳатто тар кардани ҳар ду ин дастам вуҷуд дорад. Ба хотири ҳамин дастаҳо ҳоло дар идомаи рақобатҳои худ танҳо ва танҳо барои пирӯзӣ талош хоҳанд кард. Хуб, клуби маркази вартиш артиш аз миёни тимҳое ки дар гурӯҳи Би қарор доранд дар зинаи аввал аст, яъне дар зинаи шашуми ҷадвал, ва дастаи хуҷанд як зина поёнтар аз онҳо қарор гирифтанд ва фикр мекунам хеле наздик ҳастанд дастаҳое ки дар гурӯҳи Би қарор доранд, ба истиснои тими Хатлон ки дирӯз баъд аз шикасташ аз тими Регартадаз расман лигаи олиро тар кард ва дар ин маврид дар алоҳидагӣ суҳбат хоҳем кард. Хуб, ҳайати дастаи артиш барои мо шумо нишон дода мешавад. Бинандаи азиз, ки имрӯз дар ҳайати асосӣ Хуршед Тимур Ҷураев иштирок надорад, яке аз бозингарони асосии ин тим. Хуб, дар ҳайати дастаи хуҷанд назар ба бозиҳои қаблӣ он қадар тағйироти зиёд ҳам ба назар намерасад ва дар клуби маркази вартиш артиш ҳаминро бояд хотиррасон кард ки бозингарони бо маҳорати ин тим аз ҷумла Абдулло Шарипов, Асадбек Ҷурабекзода ва Шавкати Ҳотам дар захира қарор доранд ва дар ҳайати асосӣ бошад. Мо аллакай бозингарони ҷавонтарро ҳам имрӯз мебинем ва хоҳем дид ки кадом даста бештар омода шудааст ба ин бозӣ ва ба ҳар ду тим барор мехоҳем дар рақобати даври сеюм. Хуб, Насрулло Кабиров ин бозиро доварӣ хоҳад кард. Рефери ФИФА аз шаҳри Норак, Ҳамза Шоҳи Мардонов ва Ҷурабек Содиқов ба ӯ аз ду канори майдон кӯмак мекунанд. Хуб, дар нақши довари чаҳорум Абдулло Давлатов, рефери ФИФА аз ноҳияи шаҳри Нав ва ҳамчунин се нафари дигар дар назди вард нишастанд. Саёдҷон Зайниддинов, рефери ФИФА аз шаҳри Душанбе, Фарод Қуралов, ассистент рефери ФИФА аз шаҳри Душанбе ва Шарибек Нуриддинов, довари дараҷаи якум аз шаҳри Душанбе дар назди вард қарор доранд ва лаҳзаҳои баҳснокро дар бозии имрӯза мавриди тафтиш қарор хоҳанд дод. Хуб, бозӣ аз маркази майдон шурӯъ мешавад, тамошобиёни азиз, ва ҳоло мебинем ки оғози рақобат бо иштироки дастаҳо чӣ гуна сипарӣ мегардад ва мо имкон додем ки шуморо бо ҳайати дастаҳои клуби маркази вартиш артиш ва хуҷанд ошно кунем. Хуб, дастаи мизбон рақами 16 Ҳусниддини Маҳмадалӣ аст, дарвозабони ин тим. Дар хати ҳимоя Билонг Жерар таҳти рақами 14 ва рақами 5 капитани даста Комрони Мирзохон, Комрон Иброҳимов таҳти рақами 20 ва Бахтиёр Азимов таҳти рақами 3, рақами 17 Исроил Холов. Инҳо дифогарони дастаи артиш 5 нафар ҳастанд. Дар маркази майдон Дуриан Нутенгу, Шероз Шарифов, Аббос Андалебов, дар хати ҳамла Жан Гатен таҳти рақами 33 ва Шаҳбоз Ҳабибов таҳти рақами 19. Хуб, Дуриан Нутенгу таҳти рақами 25 аст, Шероз Шарифов таҳти рақами 6 ва рақами 21 Аббос Андалебов. Бинандаи азиз, мураббии ин даста Файз Давлатов мебошад. ҳоло зарбаи ҷаримавӣ барои тими мизбон, партоби хеле ҳам баланд ва зарбасада мешавад ҷониби дарвозаи хуҷанд, аммо зарбаи задаи Шангатен хато рафт. Хуб, ҳайати дастаи меҳмонон тими хуҷанд Маҳдӣ Аминӣ, дарвозабон рақами 27, рақами 23 Рамазон Наниев, рақами 4 Парвиз Буқиев, Ҷавоҳирбек Расулов таҳти рақами 7, рақами 5 Фирдавс Абдусалимов, Парвизҷон Алиев рақами 18, рақами 6 Ҳоҷибой Зиёев, рақами 8 Эҳсон Бобоев, рақами 19 Азизбек Далиев, рақами 9 Боҳирҷон Сангинбоев, рақами 62 капитани даста Ҷаҳонгир Эргашев, сармураббии даста Фаррух
Маруфиев аст ва боз чанд бозингари дигар дар курсии эҳтиётӣ дастаи хуҷанд қарор доранд. аз ҷумла Бузургмер Ҳомидов, Дилшод Додубоев, Хушнудбек Бозоров, Муиб Саидов ва Дилшод Бозоров. дар курсии эҳтиётӣ дастаи артиш бошад ҳоло Сафаралӣ Музаффар, Султон Султонов, Муҳаммад Иқбол Давлатов, Аминҷон Иргашев, Абдулло Шарипов, Данганг Немзу, Асадбек Ҷурабекзода, Хуршед Абдуллоев, Рустам Давлатов ва Шавкати Ҳотам. Инҳо футболбозони эҳтиётӣ дастаи мизбон дар дидори имрӯза муқобили тими Хуҷанд аст. бинандаи азиз, хуб инҷо андаке дар дархости дастаи клуби маркази вардиш артиш хато ҳам нависта шудааст, чунки дар маркази майдон агар мо ба бозингари хати миёнаи ин тим мутаваҷҷеҳ шавем, Аббос Андалебов ӯ таҳти рақами 88-ум бозӣ дорад, аммо дар дархости дастат рақами 21 гуфта шудааст. ин шояд иштибоҳи техникӣ ё хатои техникӣ аз сӯи он нафаре ки муваффақ аст дар бозӣ пур кардани ҳайати дастаҳо, махсусан аз дастаи мизбон. ин хато аст. Аббос Андалебов таҳти рақами 88 бозӣ дорад. ҳамин ҳоло дар маркази майдон ва партоби ӯро мебинем хеле баланд ва ту аз бои бозингари рақами 19-и ин даста Шаҳбоз Ҳабибов аз майдон берун шуд. зарбаи ҷаймафӣ боз ҳам ба фоидаи футболбозони тими артиш. хуб аз ин пештар дастаи клуби маркази вардиш артиш 4 октябр бо тими Регартадас дар сафар бозӣ дошт ва ба натиҷаи мусови 1-1 расид. Хуҷанд бошад дар майдони худ 5 октябр бар Хусилот ғалаба карда натавонист ва бозӣ бидуни гол 0-0 ба поён расид. мавқеи дастаҳоро гуфтем барои шумо бинандаҳои азиз ва ҳамин чизро хотиррасон мекунем ки ҳамин чизро бояд хотиррасон кунем ки дар ҷадвали мусобиқа ғайр аз тими Хатлон ки мо болотар гуфтем дирӯз баъд аз бохташ аз Регартадас расман тарки лигаи олӣ кард. хуб дастаҳои дигар қариб шонси баробар доранд, қариб барои боқӣ мондан аз натиҷаи бозии имрӯза миёни тимҳои клуби маркази вардиш артиш ва Хуҷанд бисёр вобастагӣ ҳам дорад. барои мисол мисол меорем, тасаввур кунед агар тими мизбон соҳиби 3 хол шавад, онҳо 26 хол мешаванд ки ҳоло 23 хол доранд ва аз Хуҷанд бо тафовути 4 хол зиёдтар, аз тими Ҳосилот 6 хол зиёдтар ва аз Регартадас 7 хол зиёдтар мешавад. яъне қариб 70 шояд 80% барои боқӣ мондан дар лигаи олӣ хеле зиёдтар мавқеи худро устувор мекунад. ва албатта агар рафту дастаи Хуҷанд дар бозии имрӯза соҳиби 3 хол шавад, онҳо 25 имтиёз ба даст меоваранд ва ба зинаи 6-ум мебароянд. ва Ҳосилот ҳамчун Регартадас наздик мешаванд ба клуби маркази вардиш артиш. барои ҳамин ҳам бозиҳои оянда бинандаи азиз, махсусан даври 4-ум бисёр ҳалкунанда, бисёр пуршиддат баргузор хоҳад шуд ва қарор аст ки идомаи рақобат дар моҳи ноябр идома кунад. аз ҷумла бозиҳои даври оянда ҳоло дақиқан дар ин маврид ҳеҷ иттилоӣ нест ва ҳамин бозиҳое ки ҳоло баргузор шуда истоданд тибқи ҳамон тақвим бояд охири моҳи ноябр баргузор мешуд. ҳамин гуна тақвим, ҳамин гуна тартиб дода шуда буд ки Хатлон бо Регартадас санаи 23 ноябр 24 ноябр клуби маркази вардиш артиш ва Хуҷанд бозӣ мекунад. аммо барвақт гузоштанд. албатта ин ба нафи дастаҳо ҳам ҳаст. онҳо бояд зудтар бозиҳои худро анҷом диҳанд. муҳлати зиёд ҳам дар танаффус буданд. ин таъсир мерасонад барои дастаҳо. вале ҳама чизро мураккаб кардааст маҳз иштироки дастаҳои мо дар мусобиқаи сатҳи бошгоҳӣ аз ҷумла Истиқлол Равшан
ва ҳамчунин тими миллӣ ки дар рӯзҳои фифа бозиҳои худро баргузор мекунад ва барои ҳамин ҳам бозиҳои даври чорум ҳоло муайян нест ки дар кадом вақт баргузор мешавад, вале тибқи ҳамон тақвиме ки пешниҳод шуда буд, масалан моҳи декабр агар хато накунам, масалан дар даври оянда Хуҷанд бо Хатлон рақобат мекунад, клуби маркази вардиши Артиш бо Ҳосилот ки бозиҳои бисёр ҳам муҳим ва дар даври панҷум бошад Хуҷанд дар сафар бо Ригар Тадас ва боз рақобатҳои дигар яъне баргузор мегардад. Барои ҳамин ҳам ҳоло аз ҳамин бозӣ ҳам бисёр чиз вобастагӣ дорад барои ҳам клуби маркази вардиши Артиш ва ҳам тими Хуҷанд. ҳоло зарбаи ҷаримавӣ ва фоидаи футболзони дастаи Хуҷанд аст. мебинем партоби хеле ҳам баланд ва тӯбро берун мекунанд аз ҷаримагоҳ бозингарони тими Артиш ва аксулҳамлаи инҳо аз канори чапи майдон оғоз мешавад ва бибинем ки чӣ гуна ҳоло ҳамлаи онҳоро бозингари рақами 6 оғоз кард ва мо футболзони дастаи Хуҷанд ин лаҳзаро бартараф карданд. Партоби хеле ҳам баланд ва хати ҳамла ҳоло Ҷаҳонгир Эргашев бо тӯб ба муқобили Белом Ҷерард. Эргашев чикор мекунад? Андаке тӯбро аз худ дуртар сард мекунад дастаи Хуҷанд. Барои ҳамин муваффақ шуда натавонист Белом Ҷерард дар ибтидои бозингарони тими Хуҷанд ва фишори бозингарони Хуҷанд бисёр хуб буд, аз ҷумла ҷибои Сиёев, Апос Андалеба, пас ба бозингари рақами 6 Шероз Шарипов ва Парвиз Боқиев ба ӯ монеа пеш меоварад ва тӯб ҳамин тавр аз майдон берун мешавад. ҳоло тими Артишро Файз Давлатов роҳбарӣ карда истодааст, вайси мураббии тим. қаблан дар оғози мавсим мо дидем ки чӣ гуна даста мураббии аст кард Саравал Аҳмадин Турдиев, баъдан Шамсир Қосимов ба ҳайси ишроқнамаи вазифа таъин шуд, вале ӯ ҳам иваз шуд, мутахассиси футболи Эрон ба даста даъват шуд, Масъуд Назарзода, вале ӯ ҳам дар як муддати кӯтоҳ аз мақомаш барканор гардид ва боз Шамсир Қосимов гузошта шуд. ҳоло бошад Файз Давлатов. Солҳои охир дар клуби маркази вардиши Артиш ҳамин омил хеле зиёдтар шояд ба натиҷаҳои ин дастам таъсир расонида, мураббиро иваз мекунад дар ин даста. корти зард ба Бахтиёр Азимов нишон дода мешавад, ҳимоятгари канори чапи дастаи Артиш. ин аввалин корти зард дар бозии имрӯза ва зарбаи ҷаримавӣ ба нафъи бозингарони клуби маркази Хуҷанд аст. Ваоло як имконияти хуб ва ҳамин чизро хотиррасон мекунем ки Шамсир Қосимов ки воқеан ҳам баъд аз рафтани Масъуд Назарзода боз ба ҳайси мураббӣ дар ин даста фаъолият мекунад. барои иштирок дар се бозӣ маҳрум шуда буд аз ҷониби Қумитаи интизомии Федератсияи футболи кишвар ки айни ҳол барои ман кӯмак карда истоданд. Сӯрум ҳамидов яке аз аъзои ин қумита ва ҳамчунин нафаре ки дар футболи Тоҷикистон хизматҳои хеле арзанда ҳам карданд. خب клуби маркази вардиши Артиш ҳамин ҳоло 24 имтиёз дорад. бинандаи азиз, Хуҷанд 23 имтиёз. ман натиҷаи бозии охири дастаҳоро ҳисоб накардам ки тими клуби маркази вардиши Артиш бо Ригар Тадас бозӣ карда буд ва дастаи Хуҷанд бо тими Ҳосилот. ва яъне дар ҷадвал ҳамин гуна аст. клуби маркази вардиши Артиш 24 хол, Хуҷанд 23, Ригар Тадас 22,
یعنی الکای ریگارتا دست در تینرپولوی است. حاصلات 21 و خطلون 16. حاصلات ریگارتا دست خوجاند تسکا برای باقی موندن در مسابقه تلاش میکنند و امتیازی مهم برای هر یک دسته مهم ارزیابی میشود در ادامه مسابقه لیگ عالی کشور. خب حالا خطاها زیاد صورت گرفته است. از قاعده ویرانکنی هم خیلی زیاد در مرکزی میدان این دفعه مقابل احسان بابویف خطا صورت گرفت از جانب بازیگران تیم میزبان. خب باز هم یک عملکرد دیگر صورت گرفت مقابل بازیگر رقم هفتمی دسته خوجاند. قاعده بازی ویران شد. خب فیردوس چکالов فتولوی فیروز بابیف. فیردوس چکالов وقتی اخیر البته به دست است. او قبلا در تیم خوجاند بازی میکرد. فتولوی فولو در دسته اسخات بازی دارد که تیم اونها برای زندگی مبارزه خیلی پرشدت برده ایستاده است و فیروز بابیف باشد بازیگر تیم ریگارتا دست. خب بازیگر دیگری خوجاند از میدان بیرون کرده می شود. گفتیم فوتبالباز رقم هفتمی دسته خوجاند لگنر این تیم جواهربек расулов. کامرانی میرزاخان پرتاب خیلی بلند با کنار چپ. بختیار عظیموف ادامه حمله فوتبالبازان میزبان حالا پسیو ولی در این لحظه الکای بازیگران خوجاند قرار داشت. جانگیگ اشرف خیلی جایش بلند هم داشت ولی بیلونگ جرارد زود توپ را با حسیندین محمد علی ارسال کرد در زبان کل مرکزی ورزش ارتش. عباس عمدلیباف کامران ابراهیموف پس خطای کامران ابراهیموف حالا پاسهای دقیق هم از سوی بازیگران خوب اجرا نمی‌گردد. البته ما در گزارش‌های قبلی در رقابت‌های فوتبال کشور همچنین در برنامه‌های تحلیلی هم می‌گفتیم یکی از کستگی‌های فوتبالبازان ما مخصوصاً دسته‌هایی که در لیگ عالی بازی می‌کنند همین است که در بازی‌ها پاس‌های عمیق همدیگر فهمی خوب دیده نمی‌شود. البته بسیار شاید چون میشمارند که میدان عامل اساسی است، میدان با اونها تاثیر میرساند، اما بعضی میدان‌های است که بازی کردن در آن خیلی خوب است. خب ضربه جریمه‌ای و وضعیت استانداردی برای فوتبالبازان خوجاند. حالا ببینیم که این امکانیت برای فوتبالبازان خوجاند چگونه انجام می شود. قسم زیادی فوتبالبازان مهمان در جریمه‌گاه تیم ارتش قرار دارد و حالا می‌بینیم بیننده های عزیز پرتاب خیلی بلند و حسین محمد علی توپ رو داشته میگیره. خب یک بار دیگر در مورد اون چیزی که ما در آغاز گزارش گفتیم اگر پیروزی نصیب تیم میزبان شود یا تیم مهمان چنین حالت به عمل میاد. مثلا اگر تیم ارتش غلبه کند ما گفتیم اونجا 26 امتیاز اندک اشتباه شد، خب 27 امتیاز میگیرد. اگر خوجاند غلبه کند 26 امتیاز. برای همین در بازی امروز غالب یک زینه بالا میرود، یعنی اگر تیم ارتش غلبه کند موقع خود را استوار میکند، در زینه ششم خوجاند غلبه کند اونها میگذرد. برای همین دسته‌های پایانی دیگر ریگارتا از حاصلات باز فرصت دارند که از هم دیگر پیش گذرند. حالا
дар зинаи нуҳуми ҷадвал ҳосилот қарор дорад. Дар паи хатлон агар масалан ҳосилот дар бозии минбаъда имтиёз нагирад ё пирӯз нашавад, он гоҳ ин дастаи дуюми футболи кишвар дар мавсими имсол хоҳад буд ки лигаи олиро тарк мекунад. Парвиз Алиев вале бенатиҷа бо туп футболбозони Артиш, Комрон Иброҳимов ва боз ҳам як партоби ноаниқи ин дифогари марказии дастаи Артиш аст. Эҳсон Бобоев ҷонгир Эргашев буд. Ҳоҷибои Зиёев ҳам хато кард. Дар паси нахустин ба ҳамдастаи худ шояд гумон кард галакай ҳамдасташ ба ҳамла ҳамроҳ мешавад. аммо бенатиҷа. Фирдавс Абдусалимов, Ҷаводбек Расулов, пас ба Ҳоҷибои Зиёев, Боқиев, Зиёев, пас ба маркази майдон, Шангатен. Бисёр дар идора кардани туп хуб аст, вале инҷо боз як хатогии дигар дар паси нахустин аз ҷониби муҳофизатгари тими Артиш буд. Дориан Тенго, Маҳди Амини, дарвозабони эронӣ дастаи Хуҷанд. солҳои пеш тими Артиш ва Хуҷанд ҳамеша барои мақому мартабаи баландтар талош мекарданд. Зинаҳои болоӣ, зинаҳои дуюму сеюм ва ҳамасола ин дастаҳо дар қатори топ 5 ҳам қарор мегирифтанд ва яке аз дастаҳое буданд ки ҳатто барои рохатҳои ҷоми конфедератсияи футболи Осиё бозӣ мекарданд. Аммо имсол ин ду даста аз зумраи камфаъолтарин тимҳои футболи кишвар шуданд ки ба зергурӯҳи бӣ шомил шуданд. ҳам Артиш ва ҳам Хуҷанд, яъне нисбат ба панҷгонаи аввал заифтар аз рӯи ҳоло ҷадвал ҳисоб кунем, бале ҳамин гуна аст. ва он дастаҳое ки имтиёзи бештар гирифтанд, маълум аст ки онҳо пурқувваттар ҳастанд, аз ҷумла Истиқлол, Равшан, Исхата, Куктош ва ҳатто Файзкан. ва нагуфта намонад ки имрӯз ва ҳоло дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бозии дигари давр миёни дастаҳои Файзкан ва Куктош ҷараён дорад ва ин бозӣ баъдан манзури шумо хоҳад шуд, бинандаи азиз, аз шабакаи мо. Зарба ҷониби дарвозаи тими Артиш, вале Сунни Маҳмадалӣ тӯбро дошта мегирад. ва рақоботи дастаҳои Файзкан ва Куктош, шояд агарчи Файзкан аллакай ба ҳадафи худ расид, яъне дар лигаи олӣ боқӣ монд, нисбат ба ин бозӣ шояд он қадар ҳассосияти баланд надошта бошад. Аслан он бозие ки дар расидгоҳи бӣ мешавад ҳассосияти хеле баланд доранд. барои ҳамин онҷо ҳам Куктош ва ҳам Файзкан ки аз лиҳози молиявӣ бисёр танқисӣ доранд, шояд аллакай ба ҳадафи худ ҳам расиданд. ҳарчанд дар оғози мавсим мо мегуфтем ки Куктош метавонад зинаҳои дуюм ё сеюмро ишғол кунад, зеро даста бисёр бозии хуб нишон дод дар мавсими сола бо раҳбари Аҳлиддин Турдиев. вале ҳоло бинобар он сабабҳо, он мушкилҳое ки мо гуфтем, даста дар ҳолати бад қарор дорад. вале мо бояд аҳсан бигӯем ба тими Файзкан, ба мураббии ин тим Ҷалолиддин Маҷидов ва ҳамчунин Муҳаммадалӣ Содиқов, ки як муддат дар ин тим ба ҳайси мураббӣ кор кард. ва ин аз зумраи дастаи камбаҳои мо буд, вале мураббиён тавонистанд, футболбозон тавонистанд натиҷаи баланд нишон диҳанд. аҳсан бояд ба онҳо гуфт. иштибоҳ аз ҷониби Комрон Иброҳимов, боз як хатогии ӯ дида мешавад ва қариб буд Ҷаҳонгир Эргашев аз ин хатогӣ хеле хуб истифода кунад ва дарвозаи тими мизбонро нишон гирад. футболбозони тими Артиш тӯбро мегиранд.
артуми хеле дуру дароз аммо бенатиҷа. боз ҳам як хатои дигар сурат мегирад. хеле зиёд шуданд. аллакай дар 21-22 дақиқаи аввали дор хатоҳо хеле зиёд. исроил холов корти зард мегирад. ин дуюмин дифоъгари дастаи артиш аст ки дар бозии имрӯза корти зард мегирад. эҳсон бобоев аз бой афтид ва маълум мешавад ки осеби ҷиддӣ гирифтааст нимуҳофизатгари дастаи хуҷанд. бозингари рақами 17 дастаи артиш ҳоло дар ҳамин лаҳза бисёр дағал бозӣ кард. бисёр дағал. ва довар ба ӯ корти зард нишон дод. амалкарди исроил холов бисёр барои бозингари тими хуҷанд ҳатто осебпазир ҳам буд. ҳоло намедонам то кадом андоза бо кадом албатта критерияҳо доварон ҳисоб мекунанд чунин ҳолат метавонад барои футболбози ҳариф осебрасон бошад. ончо дар назди вар доварон ҳам нишастанд. агар ин чиз дақиқ бошад боз довар метавонад ба вар таваҷҷӯҳ кунад. вале барсоат аллакай қарори ниҳоии худро баровард, корти зард нишон дод. вале ба ҳар сурат ин қарорро довар метавонад боз бекор кунад агар ҷиддӣ бошад ҳамин амалкарди ҳимоятгари клуби марказии варзиш артиш. خب ضربه جریمه‌ای نوبتی برای تیم خوجند باز هم از همین موقع این مراتب دیوم میشود در بازی امروزه که است کنار چپی میدان شاگردان فاروق معروفیف ضربه جریمه‌ای به دست میآورند. حالا در نزد توپ بهیرجان سنگینبویف است. бале ҳоло довар ба вар таваҷҷӯҳ мекунад бинандаи азиз Насрулло Кабиров ва ҳарчанд дер ҳам шуд ба ҳар сурат ин ҷараёни бозӣ аст. бубинед дар футболи муосир ҳам доварон ҳатто баъд аз оғоз кардани бозӣ дубора бармегарданд ва қарори худро метавонанд тағйир диҳанд. ҳоло биёед акнун мебинем бинандаи азиз ки Насрулло Кабиров ҳоло баъд аз тамошои ин ҳолат ба чӣ хулоса меояд ва исроил холов дар экранҳои мо шумо тамошобинони азиз ва ин лаҳза бори дигар такроран нишон дода мешавад. сараввал ҳаминро бояд гуфт бозингари дастаи артиш бо туп ҳам талош карда истода буд вале сараввал ба пои бозингари дастаи хуҷанд зад. бисёр амал карди дағал бубинед лаҳза ба лаҳза ҳоло барои мо шумо нишон дода мешавад ин чиз ва ин бисёр осебпазир аст. хуб ҳоло мебинем Насрулло Кабиров ин лаҳзаро дида истодааст ва ҳоло ба чӣ хулоса меояд баъд аз тамошои наворҳои суст карда шуда. хеле зиёд ҳоло барои мо ин лаҳзаро нишон медиҳанд ва ҳоло ба қарори Насрулло Кабиров мутаваҷҷеҳ мешавем бинандаи азиз. корти зард бекор карда мешавад ва корти сурх. корти сурх ба Исроил Холов агар хато накунам. ва корти сурх ба бозингари тими артиш. пеш аз он ки довар ба назди вар равад ман ин чизро тахмин карда будам ки ин чиз ҳам вуҷуд дорад. албатта барои ба даст овардани туп талош кард Исроил Холов. вале футбол ҳамин аст.
баъзе лаҳзаҳои иттифоқ меафтанд ки худи бозингар ҳам интизор надорад. Ин футбол аст, бозӣ, яъне дар асл мегӯянд расиш ё муҳориба ё ба истилоҳи дигар контакт аст. Ба ин хотир аз ин чиз эҳтиёт шудан хеле ва хеле душвор. ҳоло акнун тими мизбон бо шумораи кам бозиро идома медиҳад ва ин беҳтарин фурсат аст барои футболбозони дастаи Хуҷанд ки афзалиятро ба даст гиранд дар дидори имрӯза. Белон Джерард то ҳамин дам бозингарони клуби маркази вардаши Артиш бо 5 дифогар бозӣ мекарданд. Акнун як дифогар аз майдон гирифта шуд, онҳо бо 4 ҳимоятгар бозӣ мекунанд, яъне 2 бозингари канорӣ ва 2 бозингари хати дифои марказ. ва танҳо шояд Белон Джерард мазаз Жан Гатен каме ба марказ мефарояд ва дар мавқеи нимуфиза шояд бозӣ мекунанд. вале ҳоло ин чиз маълум нест. Бахтиёр Азимов идомаи ҳамлаи тими Артиш, ҳоло футболбозони тими мизбон ҳамлаҳои худро анҷом дода истоданд. тӯб аз ҷаримагоҳ берун карда мешавад. фурсат ҳаст барои футболбозони клуби маркази вардаши Артиш. зарба зада мешавад ва бисёр мавқеияти хуб буд барои афсарон ва онҳо метавонистанд ҳамин ҳоло муваффақ шаванд. партоб ба канори майдон. инҷо Даниев буд, вале аввалин шуда ба тӯб Ҳусниддини Маҳмадалӣ расид. сурати баланд гирифт Далиев, аммо дар замони тими Артиш ҳам хуб кор кард дар ин вазъият. Ҷонгир Гашев, Фирдавс Абдусалимов, партоби дубора ба капитани дастаи Хуҷанд. ҳамлаи меҳмонон аз канори чапи майдон ва Белон Джерард ҳоло тӯбро аз майдон зада берун мекунад. Ҷонгир Эргашев, Фирдавс Абдусалимов, Давлатов. ҳамлаи футболбозони клуби маркази вардаши Артиш аз канори рости майдон идома мекунанд. мавқеияти хуби партоб анҷом додан ба ҷаримагоҳи Хуҷанд буд, аммо ин лаҳзаро сарфи назар кард бозингари канори дастаи клуби маркази вардаши Артиш Шаҳбоз Ҳабибов. ва боз як футболбози дигари тими Хуҷанд андаки ҷароҳат бардошт. ва дақиқаи 30 бозӣ аст. бинандаи азиз, 30 дақиқа аллакай аз оғози ин вохӯрӣ сипарӣ гардид. ҳисоб 0-0 кушода нашудааст. танҳо дар ҷараёни рақобат дифогари дастаи Артиш Исроил Холов бинобар сабаби вайрон кардани қоидаи бозӣ бо корти сурх ҷазо дода шуд. Парвиз Алиев, дастаҳои клуби маркази вардаш ва Хуҷанд дар мавсими имсола 2 бозӣ анҷом дода буданд. бозии нахусти дастаҳо Муҳимай дар даври ҳаштум дар майдони дастаи Хуҷанд баргузор шуда буд ва футболбозони тими Артиш бо ҳисоби 2-0 бар ин даста ғалаба ба даст оварданд. ҳисоби 2-0 дар сафар. ва баъдан дар ин майдон ҳам клуби маркази вардаши Артиш бо ҳисоби 2-0 ғалаба карда буд. яъне дар 2 бозӣ
онҳо бо ҳисоби умумӣ 4-0 пирӯз шуданд бар ин даста. ва хуҷанд ҳоло бисёр имконияти хуб дорад ки дар лаҳзаи бисёр душвортар барои худ ки дар гурӯҳи зергурӯҳи Б аст интихоми ду бохти худро дар дидори имрӯза гирад. ман ба хотири он мегӯям ки футболбозони тими артиш бо шумораи кам бозӣ доранд, аммо онҳо боз аз рӯи равиши бозии худ метавонанд ҳатто аз хуҷанд имтиёз гиранд. ва ин футбол аст. бинандаи азиз, баъзе дастҳое ҳастанд ки бо шумораи кам беҳтар бозӣ мекунанд. бахтиёр азимов, комрони мирзохон, ҳусайни маҳмадалӣ, зарбаи хеле баландию ба хати ҳамла. инҷо Жангатен ба тӯб расида натавонист. Ҷавоҳирбек Расулов, дифоъгари маркази дастаи хуҷанд, маркази майдон ирсол мекунад. пас ба канори рост идомаи ҳамлаи дастаи хуҷандро мебинем. аз Бекдалиев имконият ҳаст барои футболбозони хуҷанд, вале паси он намегузарад. аз бозигари клуби маркази вардиш Артиш. ҳоло Парвиз Боқиев дар муқобили Ҳабибов хато кард. Эсон Бобоев, Очибой Зиёев зарба мезанад, вале зарбаи ӯ болотар аз дарвоза аз майдон берун мешавад. шояд дигар варианти иловагӣ надошт Очибой Зиёев, ба хотири ҳамин зарбаи худро ҷониби дарвозаи Ҳусайни Маҳмадалӣ иҷро кард. ҳамлаи футболбозони тими Артиш, имконияти бисёр хуб барои Ҳабибов. ҳоло дар ҷаниб дастаи хуҷанд ва зарба мезанад, аммо бо ин амалкардаш Парвиз Буқиев, на инҷо Рамазон Наниев будааст, ин ҳамларо бартараф месозад. биёд бор дигар мутаваҷҷеҳ мешавем. хеле имконияти қулай дошт Шаҳбоз Ҳабибов, аммо Рамазон Наниев ин вазъиятро бартараф кард. аввалин зарбаи кунҷӣ барои футболбозони тими мизбон аз канори чап. дар назди тӯб муҳофизатгар Шероз Шарифов партоби баландиро ба ҷаримагоҳи хуҷанд ту берун карда мешавад. имконияти идома додани ҳамла ҳаст. тӯб аз майдон берун нашудааст. хеле хуб бозӣ кард дар ин лаҳза бозингари канори тими Артиш. агар ба ҳайати клуби маркази вардиш Артиш нисбат ба бозиҳои дигар мутаваҷҷеҳ шавем, ғайр аз Тимур Ҷураев боз футболбозони дигар ҳам ҳастанд ки дар дидори имрӯза иштирок надорад. тамошобини азиз, аз ҷумла оне ки ба тими мунтахаби футболи кишвар
даъват шудааст. онҳое ки даъват шуданд аз ҷумла дарвозабони даста Суруххоҷа Юсупов ва ними ҳимоятгари канор Вайсиддин Сафаров барои иштирок дар мусобиқа байналмилалии ҷоми Мердека 2023 ба ки дар давлати Малайзия баргузор мешавад даъват гардиданд ва пагоҳ тими миллии футболи кишварамон дар ин бозӣ ки аслан нуфузи бозӣ дӯстонаи байналмилалиро дорад бо Малайзия рақобат мекунад барои ба даст овардани ҷоми Мердека. бозӣ пагоҳ соати 18 бо вақти Тоҷикистон баргузор мешавад ва тавассути шабакаи мо ҳам ин бозӣ мустақиман манзури шумо хоҳад шуд. аз ҳамаи шумо даъват мекунем ки ба ин бозиро тамошо кунед ва тими миллиро дастгирӣ намоед. албатта набудани ду бозингар ба ин тим хоҳем нахоҳем таъсирашро мерасонад. ду бозингари асосӣ футболбозони клуби маркази вартиш артиш ҳамин ҳоло ба дарвозаи ҳарифон 16 тӯб заданд ва 15 тӯб сар доданд. аз ин ҷиҳат онҳо натиҷаи беҳтарро надоранд. танҳо аз лиҳози сардони голҳои камтар натиҷаи беҳтарро доранд, вале аз клуби маркази вартиш артиш дида хуҷанд зиёдтар гол заст, 2 гол зиёдтар ва тими регарта даст 3 гол зиёдтар. зарбаи кунҷӣ барои футболбозони дастаи хуҷанд. на зарбаи ҷаримаи будаст масъалат мепурсем бо ҳирчун Сангинбоев дар назди тӯб ва ҳоло шумори зиёди футболбозони хуҷанд дар ҷаримагоҳи тими артиш қарор доранд. партоби хеле баланд ва тӯб аз ҷаримагоҳ берун карда мешавад. боз як имконияти дигар, вале дарвозабони тими мизбон тӯбро дошта гирифт. пас ба канори чап идомаи ҳамлаи футболбозони тими хуҷанд. хеле партоби баланд. эҳсон бобоев соҳибони майдон ба ҳамла мераванд ва ҳоло бисёр суръати баланд дорад бозигари канори тими артиш, аммо доваришорон Комрон Иброҳимов аст. доваришорон мекунад ки ӯ ғайри қоида бозӣ кард, бо дастела дод футболбози дастаи ҳарифро ва ба ҳамин хотир инҷо зарбаи ҷаримавӣ дода мешавад. то анҷоми нимаи аввали бозӣ 5 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. шояд довар боз андаке дақиқаи зиёдтар илова кунад, чунки дар лаҳзаи тафтиши як ҳолат ки вар ба он дахолат кард, махсусан гирифтани корти сурх ба дифоъгари тими артиш, вақт хеле зиёд тӯл кашид. ҳамлаи футболбозони хуҷанд аз канори чап. эҳсон бобоев, ҳоҷибой зиёев, паси хатои ӯ Бахтиёр Азимов буд, акнун Шаҳбоз Ҳабибов ва пас аз оне ки
тӯбро гирифт муҳофизатгари тими артиш Дориан Тенгу ӯро бизбоқи фасбои афтум. идомаи ҳамлаи тими мизбонон Ҳабибов вале тӯб аз майдон берун шуд. аммо таркиби рӯи футболбозони дастаи Хуҷанд ҳамин ҳоло дар хати ҳамла чандон хуб ба назар намерасад. онҳо қариб 20 дақиқа мешавад ки бо шумораи зиёдтар бозӣ доранд нисбат ба футболбозони тими мизбон, аммо ягон ҳамлаи хафнок ҷониби дарвозаи онҳо анҷом надоданд. Белон Ҷерард пас ба дарвозабон зарбаи Ҳусайниддин Маҳмадалӣ ба маркази майдон. инҷо Ҳоҷибои Зиёев хеле зуд тӯбро гирифт, вале агар нисбат ба иҷрои зарба тӯбро идора мекард ва баъдан бозиро оғоз мекард, бисёр хуб мешуд. боз як ҳамлаи нобарории футболбозони дастаи Хуҷанд аз канори чап. ва ҳамин ҳоло бубинед чӣ гуна лаҳза ба миён омад дар назди дарвозаи клуби маркази вардаш артиш. фишори ҷаҳонгир Эргашев қариб буд ба хатогии дарвозабони тими мизбон оварда расонад. бисёр сари вақт капитани дастаи Хуҷанд фишор овард ба Ҳусайниддин Маҳмадалӣ. ҳоло бо ту футболбозони дастаи артиш Аббос Андалебов, Комрод Иброҳимов ҳамлаи футболбозони артиш қатъ мешавад. акнун бозигарони Хуҷанд ҳоло ба ҳамла мегузаранд. як дақиқаи дигар боқӣ мондааст. бинандаи азиз, то анҷоми нимаи аввал, то вақти асоси нимаи аввал, чунки боз довар дақиқаи иловагӣ ҳам медиҳад. хато накунад. Ҳабибов, Денгу, Аббос Андалебов, идомаи ҳамлаи тими артиш, партоби хеле ҳам баланд ба ҷаримагоҳ ва инҷо Парвиз Боқиев тӯбро аз ҷаримагоҳ берун месозад. Шабос Ҳабибов ва хато инҷо муқобили Ҳоҷибои Зиёев будааст. довар 6 дақиқа илова мекунад ба қисми аввали бозӣ. бинандаи азиз, ва ба ҳар сурат мо як бозии ҷолибро бо иштироки дастаҳои мазкур надида истодаем. идомаи ҳамлаи тими артиш ва инҷо Жан Гатон шояд гумон кард ки футболбози рақами 19 Аббос Ҳабибов аллакай метавонад вориди ҷаримагоҳ шавад, аммо ин амалкардаш ҳеҷ натиҷае наовард.
Абдусалимов. Партов ба канори чап бисёр олӣ буд. Домои ҳамлаи дастаи Хуҷанд. Партовро интизор ҳастем, аммо ин тавр намешавад. акнун ирсоли хеле ҳам баланду ва хуба Ҷаҳонгир Ергашев. аммо капитани дастаи Хуҷанд ҳоло хато мекунад. беҳтарин партов буд ба капитани дастаи Хуҷанд ва Ҷаҳонгир Ергашев метавонист беист ҳам зарба занад. мебинем ҳарчанд ба футболисти тими артиш нарасидааст, аммо довар ишора кард ки ин амал кард хато аст ва бояд ба тими мизбон зарбаи ҷаримавӣ дода шавад. Рома, можно, Ром? Можно? Парвиз Боқиев. Нет! идомаи ҳамлаи дастаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Ергашев. Ергашев бисёр хуб тӯбро зери назорати худ мегирад. ва инҷо бархурд бо иштироки Парвиз Алиев ва ҳамчунин бозингари клуби марказии варзиши Артиш. аз 6 дақиқа илова кардаи довар аллакай 3 дақиқаш сипарӣ шуд. 3 дақиқаи дигар дар пеш аст ва дастаҳо ҳоло вазъиятҳои хавфнок дар назди дарвозаҳои худ надоранд. Абибов. аут ба фоидаи футболисони тими Артиш аст. Бахтиёр Асимов. ҳамлаи тими Хуҷанд ва хеле суръати баланд дошт Буҳурҷон Сандинбоев ва довар ишора кард ки футболиси дастаи Хуҷанд қоидаи бозиро вайрон кардааст. Аҳмадалӣ зарбаи сахти ба марказ ҳоҷибои Зиёев. Элон Ҷерард вале ӯ ҳам ба тӯб расида натавонист. Белонг Ҷерард хеле устувор ҳоло бозӣ кардан мехоҳад ин дифоъгар дар хати ҳимоя. имконият барои тими Артиш Жангатен ва беҳтарин фурсат дар дақиқаи 5-уми рақобат дар охири нимаи аввали дидор. аввали зарбаи Жангатен аз паҳлӯи дарвозаи Маҳдӣ Аминӣ аз майдон берун мешавад. бед лаҳзаи такрорро мебинем. хеле фурсати хуб дошт Жангатен дар муҳориба аз ҳама гузашт барои гирифтани тӯб ва зарбаашро ҳам хуб иҷро кард, аммо ворди дарвоза нашуд. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст то поёни нимаи аввали бозӣ. бинандаҳои арҷманд ва шояд баъз аз зарбаи дарвозабони клуби марказии варзиши Артиш
صدای اشتراک داور هم از انجام نیمه اولی دیدار درک بود. همدارد صاحبانی میدان حالا ادامه میدهد. پرتاب خیلی بلند و در زمان تو رو داشته میگرد و همینطور صدای اشتراک داور از پایان نیمه اولی رقابت درک میدهد. حساب 0-0 بیننده عزیز کشوده نشده است و ما بعد از چند لحظه برمیگردیم به قسم دوم دیدار بین دسته های کلوب مرکزی ورزش ارتش و خوجند. با ما باشید.
خب بیننده عزیز، با قسم دومی بازی بین دسته‌های کلوب مرکزی ورزش ارتش و خوجند برمیگردیم. حساب 0-0 شده نشده است و 45 دقیقه قسم اول 6 دقیقه ایلوگی. اصلا بگیم که بازی نچندان خوب بود، خطا نمیکنیم، برخوردها، قاعده ویرانکنی ها از جانب دسته ها خیلی و خیلی زیاد به نظر می رسید. اکنون قسم دومی رقابت آغاز می شود و می بینیم که چگونه بازی جریان میگیرد. خوب، دو تأخیرات در حیط دسته ارتش انجام می شود. عبدالله شریفوف به جای شهباز حبیبوف به میدان میآید. عبدالله شریفوف تحت رقم 18 بازی میکند و بازیگر رقم 19 حبیبوف ایواز کرد و همچنین نفری دومی که در حیط کلوب مرکزی ورزش ارتش به میدان میآید. حالا کی را ایواز میکرده باشد؟ نفری دوم بازیگر رقم 66 محمد اقبال давлатов است و او بازیگر رقم 88 عباس اندلیبوف ایواز کرد. دو تغییراتی پای هم در کلوب مرکزی ورزش ارتش بیننده عزیز. خب اکنون قسم دوم تغییرات در حیط دسته خوجند نیست و حالا از مرکز میدان فوتبالبازان تیم ارتش بازی را شروع خواهند کرد. یادآور میشویم که همین حالا در ورزشگاه مرکز شهر حصار بازی دیگری دور مخصوصا میان کلوب‌های فیضکن و کوکتاش در گروه ام جریان دارد و اونجا قسم اولی رقابت با پایان رسیده است و قسم دومی دیدار اونجا هم شروع گردید و در مورد نتیجه این بازی من بعداً با شما خواهم گفت. خب حالا بیاید به حیط دسته ها دیگر توجه میکنیم. دسته خوجند که والیبال کبوت حالا بازی دارد. مهمان این رقابت است مهدی امینی دروازه‌بان، حمایتگران این دسته پرویز باقیف، رمضان ننیف، جواهربек رسولوف، فردوس عبدالسلیموف هستند. در مرکز پرویز جانعلیف، حاجیبای زیایف، حالا حمله دسته خوجند، احسان بابویف، ازبек دلیف، боярҷон сангинбоев ва дар хати ҳамла ҷаҳонгир эргашев, капитани даста сармураббии тим фаррух маруфиев. хуб, дастаи мизбон артиш ҳусниddин маҳмадалӣ дарвозабон, ҳимоятгарон билонг ҷедар, комрон мирзохон, капитани даста комрон иброҳимов ва бахтиёр азимов. исроил холов дар қисми аввал бинобар вайрон кардани қоидаи бозӣ бо корти сух ҷазо дода шуд ва ҳамин тавр аз майдон берун гардид. дар марказ дориян нтенгу, шаббоз шерос шарипов, маъзарат акнун абдулло давлатов, محمد اقبال давлатов و در خط حمله ژان گاتین بازی میکنند. فایز давлатов مربی کلوب مرکزی ورزش ارتش است. شمس قاسموف اجرا کننده وظیفه سرمربی این دسته بنابر سبب کارت سوخت داشتنش در سه بازی اشتراک کرده نمیتوانست. به این خاطر در بازی امروز او با دسته کمک کرده نمیتواند و فکر میکنم در این ورزشگاه شمس قاسموف نشسته باشد و این بازی را تماشا کرده است اگر خطا نکنم. خب حالا بازیگران دسته خوجند حمله‌های خود را انجام داده استند. خب در بازی فیضکن و کوکتاش حساب 0-3 است با فایده دسته کوکتاش بیننده عزیز. بعد از قسم اولی رقابت فوتبالبازان دسته کوکتاش پیش صف هستند. ادامه حمله دسته خوجند بهیر سنگینبویف ولی با اجازه نمیدید بازیگری تیم ارتش. این عبدالله давлатов معذرت عبدالله شریفов است. عبدالله давлатов دوباره چهارم در بازی
имрӯза. довари бозӣ Наслу Кабиров ва дар канорҳо ба ӯ дар дидори имрӯза кӯмак мекунанд Ҳамза Шоймардонов ва Ҷурабек Содиқов. баъд аз он ки футболбозони дастаи артиш корти сурх гирифтанд, ҳоло бисёр як вазъияти хавфнок барои дарвозабони Хуҷанд, вале Маҳдӣ Аминитовро дошта мегирад. Корти сурх гирифтанд, шояд онҳо барои натиҷаи мусовӣ ҳам талош кунанд, чунки дастаи артиш дар зинаи аввал аст. дар сурати ба даст овардани натиҷаи мусовӣ онҳо соҳиби 25 хол мешаванд ва назар ба пешина мавқеи худро устувор хоҳанд кард дар ин мавқеъ. мон хотисон кардам дар қисми аввали дидор байни ин дастаҳо ки дар ду бозии қаблие ки дастаи Хуҷанд рӯи маркази варзиш артиш баргузор шуда буд, бо ҳисобҳои якхелаи 2-0 ин даста Хуҷандро шикаст додааст. ин бозии сеюми онҳо дар мавсими мисол аст. идомаи дастаи Хуҷанд, фурсат барои Ҷаҳонгир Эргашев ва зарбаи бисёр сахти ӯ Ҳусниddин Муҳаммадалӣ бо як сейви олияш ҳамлаи дастаи Хуҷандро бартараф кард. ин яке аз фурсатҳои хуби 100% голзанӣ барои бозингарони меҳмон дар рақобати имрӯз аст. Ҷаҳонгир Эргашев суръати хеле баланд гирифт, аз ҳамин мавқеъ дарвозаро нишон гирифт, аммо сейви дарвозабон Ҳусниddин Муҳаммадалӣ ин ҳамларо барбод дод. Боиҷон Сангинбоев ҳоло зарбаи кунҷиро ба фоидаи дастаи Хуҷанд ба бозӣ медорад ва мебинем ки чӣ гуна ин корро анҷом медиҳад. ин футболбоз партоби хеле баланди ӯ ба ҷаримагоҳ ва зарбаи бисёр хуб инҷо иҷро мешавад. Ҳоҷибой Зиёев бо сар зарба зад, вале зарбаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. Бозингар рақами 6 дастаи Хуҷанд аз Бенонг Ҷерард дида баландтар ҷаҳид ва ба тӯб расид, аммо тӯб ворди дарвоза накард. ҷангатен разум мегиранд футболбозони дастаи Хуҷанд. аз ба канори рост Далиев, Парвиз Боқиев, Наниев, Ҳоҷибой Зиёев, ту ба Фирдавс Абдусалимов нарасид. инҷо Абдулло Шарипов ҳоло тавонист инҷо садироҳи ҳамлаи дастаи Хуҷанд шавад. дар маркази майдон ҳоло футболбозони дастаи артиш ба ҳамла мераванд. паси бисёр хуби Шарипов буд ба канори майдон. имконияти хуб аст, аммо дар зудтарин фурсат дар ин лаҳза тӯбро дифоъгари дастаи Хуҷанд бартараф кард Рамазон Наниев ва довар ишора мекунад ки инҷо офсайд будааст дар ҳамлаи тими артиш. офсайд шуд баъд аз партобе ки аз ҷониби Шеруз Шарипов буд ба қайд гирифта шуд. ва ҳоло сари нав инҷо аз он ҷое ки ҳолати офсайд ба қайд гирифта шуд тӯбро ба бозӣ даровард. Фирдавс Абдусалимов, Эҳсон Бобоев, Наниев. агар
یک بازیگری دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش کارت سرخ نمیگرفت، شاید آنها بیشتر فشار می آوردند و وابسته به همین چیز آنها در نیمه میدان خود اندکی در خط دفاع نشستند. Ҷавобек Расулов, Парвиз Алиев, Эргашев, вале капитани дастаи Хуҷандро легионери клуби маркази варзиши артиш аз пой меафтонад. зарбаи ҷаримавӣ барои тими Хуҷанд. ҳоло мебинем ки партобро ки ирсол мекунад. خیلی ضربه بلند و توپ از میدان بیرون میشه. ده دقیقه سپری میشود از آغاز قسمی دومی دیدار. شمسی قاسموف برای ما شما نشان داده میشود، مربی کلوب مرکزی ورزش ارتش که گفتیم بنابر کارت سرخ داشتن امروز همراهی دستان نیست، ولی از منبر ورزشگاه این بازی را تماشا دارد و در تمرین‌ها من فکر میکنم او آماده کرده است دست رو. دومای حمله کلوب مرکزی ورزش ارتش و حالا مهدی امینی هم توپ رو داشته میگیرد. خب دلیر یادگورов، شیروانی آمدشویف و تنها دو نفر رو شناخته کردیم. در منبری ورزشگاه قرار دارند. دلیر یادگورов عضو رگارتادا است، شیروانی میدونیم عضو تیم استقلال. آنها بازیکنان تیم ملی هستند، اما کلوب استقلال به خاطر آنکه برای لیگ قهرمان‌ها آمادگی دیده شده است، بازی آینده آنها با پرسپولیس است، دو بازی پای هم، به خاطر آنها اجازه ندادند بازیکنان خود در تیم ملی در این دوره بازی کنند. البته هر کلوب می‌خواهد نتیجه خوب به دست آورد و بازیکنانش بدون آسیب به تیم کمک رساند. دومای حمله دست خوجان دلیف، ضربه خوب اما بلندتر، توپ از میدان بیرون می شود. بسیار اقدام خوب. الله سندری محمد علی است، نسی در آنسای خود توپ رو با خوزی می دارد. با توپ فوتبالبازی کلوب مرکزی ورزش ارتش اما زود توپ با بازیکنان خوجان برمیگردد. من بازی که بیشتر خاراکتری تاکتیکی داشته باشد، یک بازی که منظم یک دسته ترکیب راهی خوب کند، این بازی رو کمتر میبینم. من در بازی‌های لیگ عالی این چیز خیلی کمتر اتفاق میافتد. این واسه با مهارت فوتبالبازان است. پرتاب‌های هوایی با خط حمله، سرعت بلند، این چیز بیشتر دیده میشه. دومای حمله دسته خوجان
Азбекдалиев. Фурсат ҳаст барои меҳмонон. ҳоло Алиев буд ва довар ишора мекунад ки зарбаи кунҷӣ нест. дар қисми дуюм футболбозии дастаи Хуҷанд бештар ҳамла карда истоданд ва бештар мехоҳанд ки ҳамлаҳои худро анҷом диҳанд. Бисёр муҳим аст барои онҳо аз фурсати хеле хуб истифода бурдан. ҳоло дар муқобили Азбекдалиев хато аз ҷониби футболбози тими Артиш сурат гирифт. Зарбаи кунҷӣ. Зарбаи кунҷӣ барои бозингарони дастаи Хуҷанд. Сангинбоев дар назди тӯб. Партоби хеле баланду мувофиқ ба ҷаримагоҳи тими Артиш ва зуд бозингарони мизбон тӯбро берун мекунанд ва як зарбаи хеле хуб, бисёр зарбаи хуб. Фирдавс Абдусалимов, аммо тӯб баландтар аз дарвоза аз майдон берун шуд. бубинед ба зарбае ки зуд аз ҷониби дифоъгари дастаи Хуҷанд ирсол шуд. Беист зарба заду. Агар ин тӯб ворди дарвоза мегардид, ман фикр мекунам яке аз беҳтарин голҳои дастаи Хуҷанд дар мавсими имсолӣ мешуд. шояд яке аз голҳои зебои мавсими имсолии Лигаи Олии кишвар ҳам шояд ҳамин гуно бошад. خب اصلا حالا میدانی مرکزی ورزش ارتش چندان معلوم میشود که شاید برای بازی خوب نباشد. شاید بازیگران خوب احساس میکنند در این میدان، ولی به هر صورت در نوارها بسیار رنگ و رنگ مینماید. البته این وابسته به اقلیم هم است، موسم هم است. من در چیراما میدان های ما بیشتر که اگر طبیعی باشند رنگشون زرد میشود. چون ما میدونیم چون متخصصین سطح بلندی میدان ها در فوتبال ما در کشور نیستند و این چیز هم البته تاثیرگذار بوده میتواند. و این خاطر بعضی از میدان های ما، میدان های کلانترین ما هم با سبزه صنعی آورده داده شده است، مخصوصا میدان مرکزی شهر دوشنبه و شهر حصار. حالا با توپ فوتبالزنی خوجند و اینجا خیلی تخلبازی کرده می شود از جانب محافظتگری تیم ارتش و داور با کارت زرد نشان میدهد. این نفر دوریان نتنگو است، بازیگر رقم 25 و نفری دومی هست در کلوب مرکزی ورزش ارتش که کارت زرد میگیرد و یک نفر کارت سرخ گرفت، اسرائیل خالف. با جریمه گو و با تو سینی محمد علی نرسید، اما فوتبالزن خوجان هم برای زود آغاز کردن حمله خود تشبث میگیرند. چگونه امکانیت خوب برای پرویز باقیف، اما اون نمیدونم او با سر توپ رو نگاه داشت چیز دیگر از بجای اون که ضربه زند برای بازیگر رقم 4 دسته خوجان. فرصتی خیلی خوب بود. مشاهدین عزیز بیاید بار دیگر میبینیم از کناری راست میدان حمله دسته خوجند آغاز گردید. پرتاب زود ارسال شد و بله اینجا واقعا پرویز باقیف اندکی خطا کرد و او
توبرو نگاه داشته می بود با سر. ببینید بردیگر لحظه تکرار رو پرتابی که از کنار راست میدان اجرا گردید. بله در همین لحظه پرویز باقیف اندکی سراسیمه شد و اگر زود ضربه میزد بهترین لحظه کشیدن سوی بازی در بازی میکرد. خب دلشاد بازار و میدان میاد با جای پرویز علیف. تخلص نخستین در دسته خوجان. این حال برای ما شما طاهر مومینوف رهبر کلوب فوتبالیست لاوشان در این میدان قرار دارند. و طاهر مومینوف سرمربی دسته لاوشان دستش در جام کنفدراسیای فوتبال آسیا تنها 2 گل دارد. حالا دسته را برای بازی‌های آینده مخصوصا مقابل پرسپولیس آماده کرده است. معذرت مقابل پرسپولیس استقلال بازی دارد، مقابل عبدالشوطه قرقیزستان این بازی در شهرستان برگزار می‌شود. و آنها هم برای تماشای این بازی آمدند و استقلال هم نزدیک است برای برگشتن به لیگ اولی. استقلال و پنچر هر دوی دسته فشاری بازیگران ارتش ولی نتیجه نمیدهد. ضربه خط و از سوی فوتبالبازی دسته خوجان. ضربه جبوزیویف بزن خب ضربه جریمه‌ای اکنون برای فوتبالبازان دسته میزبان داده می شود بعد از اون که در مقابل ضربه جریمه‌ای است یا انجو توپ از میدان بیرون هم شد و ضربه جریمه‌ای بود است. زمانی که در مقابل محمد اقبال دولتов خطا صورت گرفت یا از او پیشتر هم یک عملکرد دیگر بود. خب بیایید توجه میکنیم به ضربه ایشو کرده سوی میدان پرتاب به جریمه گفت و این روز جانبی دروازه‌بان بود است که دروازه‌بان توپ داشته گرفت. رویسان گینبویف و خطا از جانب ژان گاتن صورت میگیرد.
думай ҳамла ҳасти футболбозони дастаи Хуҷанд бо Ҳирҷон Сангинбоев. Ҷавоҳирбек Расулов тӯбро аз аутрос ба ҷаримаи дастаи Артиш ирсол кард, вале бенатиҷа буд. Фирдавс Абдусалимов зарбаи ӯ ва тӯб ба дасти Ҳусейни Маҳмадалӣ меравад. ва агар ягон ҳолати ғайр нашавад дар бозии имрӯза ки дастаҳо фурсати задани голро пайдо кунанд, дигар равиши бозӣ чунин менамояд ки ба натиҷаи мусовӣ ҳам арзанд аст. равиши бозие ки ҳамин ҳоло мо шумо дида истодем то дақиқаи 69 бозӣ. Белонҷера офсайд ба қайд гирифта мешавад. ва хотиррасон кардем ки ду тан аз бозингарони асосии клуби марказии варзиш Артиш дар ҳайати тими миллии кишвар дар мусобиқаи байналмилалие ки ҳоло дар Малайзия аст иштирок доранд ва аз тими Хуҷанд дар ҳайати тими миллӣ аз футболбозон албатта ки ҳеҷ кас нест. ва тими миллӣ ҳам пагоҳ бо Малайзия бозӣ хоҳад кард. ин ягона бозии байналмилалии дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар моҳи октябр аст. мушоҳидаи азиз, хуб тағйирот мешавад ҳоло дар ҳайати дастаи Хуҷанд бо Ҳирҷон Сангинбоев таҳти рақами 9 тарки майдон мекунад ва ба ҷои ӯ футболбози рақами 17 Хушнудбек Бузоров ба майдон ворид мегардад. аз Хуҷанд маъзарат мепурсем. як нафар дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон даъват шудааст. ин ҳам ҳимоятгар Фахриддин Аҳтамов ва албатта аз футболбозоне ки дар ҳайати дастаи олимпии кишвар дар бозиҳои интихобӣ муваффақ шуданд. махсусан дарвозабони клуби марказии варзиш Артиш Сурух Хоҷа Юсупов, ҳимоятгари тими Хуҷанд Фахриддин Аҳтамов, муҳофизатгари дастаи тими Русия Руслан Хайлоев, муҳофизатгари кӯктош Алишер Шукуров ва ҳамчунин боз чанд ҳимоятгарони тими наврасони кишвар даъват гардиданд. имсол чанд бозингари дастаи 17-солаи кишвар ҳам роҳ пайдо карданд барои иштирок дар бозиҳои байналмилалии тими миллии кишвар, аз ҷумла Абубакр Сулаймонов, капитани ин даста, ва инак боз Масуд Ғафуров буд аз тими наврасони кишвар ва инак Биловари Ҷамшидзода ва Баракатулло Неъматуллозода ҳам ба ҳайати тими миллӣ даъват шуданд ки ин таҷрибаи аввалин хоҳад буд барои онҳо. партои баланди Бахтиёр Асимов ба ҷаймаи дастаи Хуҷанд як зарба аз масофаи дур, вале зарбаи хато.
خوبه فراز بدون تموم جلو عادی خب تو انجامی وقتی اساسی این بازی بیننده عزیز 16 دقیقه دیگر باقی مونده است. حساب شده نشده است 0 بر 0. Расулов, Бубуев, Чбойзиев, Ильшот Бузоров, пасив ба канори рост, вале ба тӯпбозигари канори дастаи Хуҷан расида наметавонад. як ҳолати душвор буд махсусан барои иттифоқи дастаи артиш командани Мирзохон. барсоят он қадар зиёд эҳсос намешавад ки соҳибони майдон бо шумораи камтар бозӣ доранд. Белам Джерард. идомаи ҳамлаи тими артиш бар тӯба Абдулло Шарипов буд аз ҷониби Жан Гатен. Жан Гатен дертар пас дод ба Абдулло Шарипов, агарна бисёр имконияти хуби ба акшн ҳамла рафтан вуҷуд дошт. Абдулло Шарипов ҳоло тӯбро мегирад аз бои Хушнудбек Бузоров, муҳофизатгари канори дастаи Хуҷан. автоби хеле баланд ва ҷаймагаи дастаи Хуҷан. фурсати бисёр хуб, аммо ҳеҷ бисингери тими мизбон ҳоло атуб расида наметавонад ва онҳо наметавонад ки ҳамлаи худро хубтар анҷом диҳанд. натиҷаи мусовӣ бошад ба дастаҳои як имтиёзӣ меорад, аз ҷумла клуби маркази вардиш артиш дар сурати ба даст овардани як имтиёз бо 25 хол дар мавқеи худ қарор мегирад. Хуҷанд 24 имтиёз суросоич хоҳад шуд. фирдавс Абдусалимов думаи ҳамлаи футболбозони дастаи Хуҷанд.
аз лизи идора кардани тӯб бозингарони дастаи меҳмон бартарӣ доранд нисбат ба соҳибони майдон, аммо ҳолатҳои гулзанӣ онҳо камтар ба миён оварда истоданд. идомаи ҳамла аз сӯи футболбозони дастаи хуҷанд хушнудбек бозоров буд. дилшод бозоров дар экранҳои мову шумо. ҳоло хушнудбек бозоров зарбаи кунҷиро барои дастаи хуҷанд ба бозӣ медарад. артоби хеле баландию боз як ирсоли дигар ба ҷаримагаи клуби маркази вардаш артиш. имконияти идома додани ҳамла ҳаст. ҷоҳонгир эргашев пас ба марказ. фирдавс абдусалимов тӯбро ба ҷаримагаи ирсол кард. ҳоҷибой зиёев ирсоли тӯб ба канори рост. боз ҳам зиёев бар топи баланд, аммо тӯб аз майдон берун шуд. ин парвиз боқиев буд аст. маъзарат мепурсем. парвиз боқиев ҳоло натавонист як фурсати хуберо барои дастаи хуҷанд фароҳам орад. ده دقیقه دیگر باقی میماند تماشاگران عزیز تا پایان این واخوری. حالا کمکی طبی دسته میزبان با حسین محمد علی رسانیده می شود. در زبان دسته میزبان اندکی جراحت برداشت. خب این همون پرتابی پرویز باقیف که بسیار نادرست نوانیق و سراغی نوانیق ارسال گردید و یکی از شانس‌های خوب رو هم مهمونان از دست داد. بگو ضربه اول توپ اول بگو یکوبش شبایی رمضان خب در بازی دسته های فایزکان کوکتوش باز گل های دیگر هم به خیر گرفته شدند. اونجا 25 بر 2 شد با فایده دسته کوکتوش. Коврон Иброхимов. Можно. Идомаи ҳамлаи маркази вардиш артиш Муҳаммад Иқбол Давлатов. Аммо партоб намекунад ба ҷаримаго. партоби хеле баланд ва Маҳди Аминӣ тӯбро дошта мегирад. Ахтиёр Азимов. Рамазон Наниев тӯбро аз майдон зада берун кард. Тӯб берун нашудааст. Дар майдон аст тӯб. футболбозони дастаи хуҷанд метавонанд ҳамлаи навбатии худро оғоз кунанд. ҷаҳонгир эргашев дар маркази майдон. ҳоҷибой зиёев. фирдавс абдусалимов. ва ӯ хато кардааст дар рӯбарои Абдулло Шарипов. خب حالا اسدبек ҷӯрабекзода таҳти рақами 74 ба майдон меояд ва бозинги рақами 33 Жан Гатенро дар дақиқаи 83 дидор иваз мекунад.
Асадбек Журабекзода бозингери хеле ҷавон бисёр чарс метавонад ба тими артиш дар дақиқаи боқӣ монда кӯмак намояд. ҳатто метавонад барои ҳимоятгарони дастаи Хуҷанд хавфу хатари зиёдро ба миён орад. Фидас Абдусалимов. Ҷорбек Расулов. идомаи ҳамлаи дастаи Хуҷанд ва зарбаи Дилшод Бозоров хато меравад. آفرین دفع خراش ҳоло садои дарвозабони дастаи Хуҷанд хеле зиёдтар ба гӯш мерасад ки ба бозингарони даста тавсия дода шудааст ки барои туби нахустин бояд талош кунанд ва нагзоранд ки футболбозони дастаи ҳариф ҳамлаи худро оғоз намоянд. бо туб маъз футболбозони дастаи мизбон имконияти ба ҳамла рафтан аст. Давлатов партов ба ҷаримарои Хуҷанд берун карда мешавад. Бокиев ва инҷо як бархорди бисёр пуршиддат бо иштироки бозингари клуби маркази варзиши артиш Шерноз Шарипов ва Парвиз Бокиев. биёед бибинем чӣ гуна ҳолат буд. Расулов, Эргашев, партов ба ҷаримарои клуби маркази варзиши артиш. خیلی هم بالند دومای حمله کلوب مرکزی ورزش ارتش و بسیار موقعیت خوب برای آنها و مخصوصا اسدبек Журабекзода حالا با سر میخوزد مثلا ولی دشوارتر بود سر ضربه زدن. Исоли Навати ба канори чап. Далиев муваффақ нашуд ва Абдулло Шарипов тубро аз ӯ гирифт. Абдулло Шарипов суръати баланд мегирад. Партобаш ҷониби Асадбек Ҷурабекзода ва Фирдавс Абдусалимов дар ин лаҳза зуд тубро ба дифоъгари марказии дастаи Хуҷанд мирсонад. Бокиев партоби хеле баланд ба канори рост ва Хушнудбек Бозоров ба тӯб расида натавонист. ду дақиқаи дигар
дигар боқӣ мондааст. Тамошобини азиз, то поёни вақти асосии бозӣ. Камрони Мирзохон ҳоло аз пой афзода мешавад. ҷоҳонгир Эргашев буд ки муқобили ӯ бозӣ кард. ва бозингери маркази вартиш артишро аз пой афтоди капитани тими Хуҷанд. خب ثانیه های آخری رقابت و هم ببینیم که داور چند دقیقه اضافه میکنند و وقتی اساسی دیدار ادامه حمله دسته خوجند جهانگیر ارگاشف و ضربه کنجی برای تیم خوجند. خب ضربه کنجی رو میبینیم 4 دقیقه حالا اضافه کرده شد و وقت اساسی بازی مرتبه خیلی بلند و تو باز هم از پهلوی دروازه بیرون میشود. شانسی خوب بود. حالا هم باز یک فرصت دیگری اجرا کردن ضربه کنجی وجود دارد. артоби навбатӣ ба чанимагоҳи тими артиш ва хеле ҳам зарбаи хафнок буд. Дилшод Бузоров бо сар зарба зад, вале туб аз болои дарвозаи дастаи артиш берун рафт. آنان کرده نمیزن یالا یکم تو یالا حاجی خب زیاده از 2 دقیقه دیگر باقی میماند تا پایان رقابت. دیداری دسته فایسکند و کوکتوش همین حالا به انجام رسید. از بیننده با حساب 6-2 دسته کوکتوش در سفر فایسکند رو مغلوب کرد. سه امتیازی مهم گرفت. عبدالله شریف فولوی وضع میشود، همون بازیگری که در قسمت دوم به میدان اومد و خوشحال عبدالله با ببینیم شاید برای کشان دادن وقت چیز دیگر عبدالله وارد میدان شد. بازار پدوان چیستا بچو بفو بالا پروین ضربه خیلی هم سختی دفاع کرده دست خوجند. جو بلنگ جلرد است باز میدان بیرون شد است. دوباره شروع میکنند. هادی بگیر هادی جنگیر یالا پاشو فراموش نکن. و در موقع گیری دسته ها در پنجگانه اول هم حالا بعد از آن که بازی فایسکند و کوکتوش پایان یافت، بیننده عزیز اندکی دیگر کنیم آنجا به نظر میرسد تو بازی های دیگر
Куктош наздик мешавад ба тими Равшан. Равшан камтар аз Куктош анҷом будааст. Лозим аст Куктош имтиёзи 32 худро ба даст оварданд. Ва имтиёз камтар аз тими Равшан. ҷоҳонгир Эргашев сонияҳои хеле ҳам кам боқӣ мондааст. Мелон Ҷерард бо мушкили футболбозони клуби марказии вардиши артиш тӯбро берун кардан аз ҷаримагоҳ. Фирдавс Абдусалимов хеле вақти кам боқӣ монд. Ҷоҳонгир Эргашев идомаи ҳамлаи дастаи Хуҷанд. вақти асосӣ вақти иловагӣ ба поён расид. 4 дақиқа илова кардаи довар Насрулло Кабиров анҷом ёфт. бинандаи азиз ва ҳамин тавр садои хуштаки довар аз поёни рақобати клуби марказии вардиши артиш ва Хуҷанд дарак медиҳад. бозӣ бидуни гол 0-0 ба анҷом мерасад ва дастаҳо имтиёзро байни худ тақсим мекунанд. шояд баъд аз корти сурхе ки клуби марказии вардиш гирифт, як имтиёз бисёр муҳим буд барои дастаи мизбон ва футболбозони Хуҷанд аз ин фурсат истифода бурда натавонистанд ки дар ин бозӣ ғалаба кунанд. гузориш мустақиман ба анҷом мерасад. бинандаи азиз, бобо Холмурзода будам бо ҷамъи ҳамкоронам ки ин гузоришро барои шумо таҳия ва пешкаш кардем. то гузоришҳои навбади сеҳатманду пирӯз бошед. хайр. Go!